президенти амрико гуфт агар эрон созиши ҳастаии навро напазирад ва барномаҳои мушакиву атомияшро идома диҳад, аз ҳамлаҳои бештар исроил ба эрон ҳимоят хоҳад кард. Доналд Трамп дар ин бора рӯзи 29 декабр дар Флорида дар дидор бо Беньямин Нетаньяҳу нахуствазири Исроил изҳори назар кард. Айни замон дар пойтахти Эрон эътирозҳо ба сабаби бесобиқа поин рафтани арзиши пули миллӣ ва таварруми афзоянда идома доранд. Агарчи нерӯҳои амниятӣ кӯшиш карданд бо истифода аз гази ашковар издиҳомро пароканда кунанд, вале эътирозгарон ҳамчунон дар кӯчаҳо боқӣ мемонанд. ҳамкорам Тоҳири Сафар ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва қабл аз барнома аз ӯ дарбораи таҳввулоти ахир пурсидам. радиои фардо бахши форсии радиои озодӣ рӯзи 29 декабр гузориш дод, ки издиҳоми мардум дар бозори бузурги Теҳрон ва дигар маҳаллаҳои марказии шаҳр ҷамъ омада зидди вазъи бади иқтисодӣ ва ҳукумат шиор медоданд. бисёре аз тоҷирон дуконҳои худро бастанд. зери таъсири таҳримҳои байналмилалӣ арзиши риёл пули миллии Эрон дар бозорҳои арз ба таври бесобиқа поён рафт. дар миёни ин ошӯбҳо расонаҳои Эрон хабар доданд, ки Муҳаммад Ризо Фарзин раиси бонки марказӣ аз мақомаш истеъфо додааст. сухангӯи раиси ҷумҳури Эрон гуфт, Муҳаммад Ризо Фарзинро, ки аз соли 2022 раиси бонки марказии Эрон буд, Абдулносир Ҳиматӣ вазири собиқи иқтисодӣ вазъ мекунад. Ҳиматиро моҳи марти ҳамин сол вакилони парлумони Эрон аз мақомаш барканор карда буданд. айни замон $1 амрикоӣ дар бозорҳои ғайрирасмӣ ба 1 миллион 400 ҳазор риёл баробар шудааст. як сол пеш арзиши $1 ҳудуди 800 ҳазор риёл буд. дар бонкҳои Эрон арзиши доллар поинтар аст, аммо на ҳама аз мардум ва тоҷирон аз он баҳра бурда метавонанд. аз ҳамкорам ҳамчунин пурсидам, ки талаботи асосии тазоҳургарону шиорҳояшон чи аст? гузоришҳо мерасанд, ки эътирозгарон шиори марг ба диктатор сар медоданд. ин шиор дар ҷараёни эътирозҳои сартосарии зан зиндагӣ озодӣ дар соли 2022 низ садо медод. дар видеоҳо аз маҳалли эътирозҳо дида мешавад, ки нерӯҳои интизомӣ барои пароканда кардани мардум аз калтак ва гази ашковар истифода мебаранд. дар як ҳаракати камсобиқа то расонаҳои давлатии Эрон аз ҷумла телевизион ва радиоҳои давлатӣ дар бораи ин эътирозҳо хабар доданд. хабаргузории Форс, ки ба сипоҳи посдорони инқилоби исломии Эрон наздик аст, ҳушдор додааст, ки ин гирдиҳамоиҳо метавонанд ба майдони нави фаъолияти гурӯҳҳои ошӯбгар табдил ёбанд. хабаргузории ИСНА гузориш додааст, ки ба сабаби талотум дар бозорҳо нуктаҳои табдили асъор ва ё арзи хориҷӣ баста шуданд. дар гузориш гуфта мешавад, аксари саррофон аз баста шудани нисбии бозор ва далели ноустувории нархҳо изҳори нигарониву нороҳатӣ карданд. рӯзи 28 декабр идораи омори Эрон эълон кард, ки сатҳи таваррум ба 52% расидааст. ҳамон рӯз раиси ҷумҳур Масъуд Пизишкиён тарҳи буҷаро ба парлумон пешниҳод карда ваъда дод, ки зидди гаронӣ ва таваррум мубориза мебарад. вазъи иқтисодии Эрон ба далели таҳримҳои Амрико ва Созмони Милали Муттаҳид бадтар мешавад. ин таҳримҳои Созмони милал баъд аз он дубора ҷорӣ шуданд, ки Эрон музокироти ҳастаӣ бо Амрикоро идома надод ва ҳамкориро бо Аҷонси байналмилалӣ энержии атомӣ қатъ кард. ташаккур. Тоҳири Сафар буд бо охирин таҳаввулот дар Эрон. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.